роҳбарони кумитаи бехатарии озуқаворӣ иддао доранд, ки дар Тоҷикистон сокинон хӯроквории дусолаи худро захира кардаанд. муҳаммад Саид Файзуллозода, раиси ин ниҳод, мегӯяд, ҳангоми сафар ба шаҳру навоҳии кишвар шоҳиди нигоҳдории чунин захира шудааст, вале ӯ аз ҳеҷ шаҳр ё ноҳияе ном набурд. амборҳои махсус нигаҳдорӣ дар ҳамун чизҳо нигоҳ дошта мешаванд ин маҳсулот. сола ҳам надошам, дар бисёри ҷо мебинем 1 сол, 1.5 сол, 2 сола маҳсулоташон ҳастанд. чанд соли ахир раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар баъзе суҳбату ҷаласаҳо таъкид ба доштани захираи дусола мекунад. аслан ин ба он хӯрокҳои дахл додад, ки байд тез вайроншаванда нест. мисол маҳсулотҳои асосии мардуми тоҷик нонанд. ин чия? аслан гандум, донагиҳо, лубё, мош, нахуд, наск, инчунин маҳсулотҳое ки хушк мекунем, захираш бисёр мешавад. маҳсулотҳои чӣ мевагӣ бошад, чӣ сабзавотие ки ҳаст, хушк мекунем, роҳбари давлат ҳаминро дар назар дорад. ав маҳсулотҳое ки тез вайрон мешаванд, инро дар назар надорад. бархе коршиносон бар инанд, ки захира кардани хӯроквории дусола дар шароити феълӣ барои сокинон осон нест ва ба ҳақиқати суханони раиси кумитаи бехатарии озуқаворӣ шубҳа доранд. чунин шароит надоранд. читар ки дар даври союз мегуфтанд живем от копейки до копейки мегуфтанд. кӯе ки аз танга ба танга мардум зиндагӣ мекард. фарз кунем як моҳа маошаш барои як халта як моҳа хӯрока расад, агар барои 2 сола шояд ӯ бояд қарзу қавола кунад ва танҳо дар ин шароит захираи 2 соларо таъмин карда тавонад. пурсиши хабарнигорони Радиои Озодӣ нишон дод, ки сокинони Душанбе ва манотиқи дигари кишвар дар бораи тавони захираи дусола кардани ғизо назарҳои гуногун доранд. шаҳрда хай бисёри мо одамои чӣ хел бигӯм дар шаҳр зиндагӣ мекардагӣ нестем бародар. мо дигар ҷо неки мебинем ба чашми сар, ки агар шароит набошад намешавад, имкон надорад. гарми бисёр мисол. ман захира кардан да имкон надорам. барои чӣ? барои бача надорам, мисол мардина надорам. худам зани танҳо. мисол ҳамин шанбе бузург гудак нигоҳ менам, сум мегирам ки 25-50 сум дору мехарам. ҳага паросташ. мо дар сексия зиндагӣ мекунем. имконият нест 3-4 моҳа дар захира кардан. хай гандум ҳамин то сезони ояндаша мерасаду ин консерво хай ҳамин зимистон мерасад тамом. дигар чизо ин картошка иноша ай чӣ мехарем? ай бозор мехарем. мо картошкара хубша мекорем захира аз моҳи ина масалан ноябр, декабр пешай барф захираш мекунем, майда меканемш, мегӯй нав коридагиай. суҳбатҳо атрофи захираи дусолаи хӯрокворӣ дар ҳолест, ки маоши миёна дар Тоҷикистон ҳудуди 2500 сомонӣ баробар ба $230 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико буда, сокинон борҳо аз нокофӣ будани он дар баробари афзоиши молу маҳсулот нигаронӣ кардаанд.